Салому алайкум, дӯстои азиз. Хушхабара ба ҳаматон мерасонам: курси рубл як якбора боло рафт. Алиф Банк: 1000 рубл 135 сомону 90 дирам, 100 доллар 1082 сомон. Амонат Банк: 1000 рубл 135 сомону 90 дирам. Орион Бонк: 1000 рубл 135 сомону 90 дирам, 100 доллар 1084 сомон, 100 евро 1236 сомон. Аз худи Сбербанк ба картаи Орионбонк сум равон кунӣ, 135 сомону 90 дирам мегзарад. Душанбе Сити: 1000 рубл 129 сомону 60 дирам. Спитамен Банк: 1000 рубл 129 сомону 60 дирам. Аз Сбербанк ба картаи Амонатбонк сум равон кунӣ, 135 сомону 90 дирам мегзарад. Хумо: 1000 рубл 135 сомон. Коммерсбонк: 1000 рубл 129 сомону 60 дирам. Перевод ба банк Эсхата: 1000 рубл 135 сомону 90 дирам. Дӯстои азиз, дар канали мо обуна шавед, лайк монед, подписаться кунед. Мо ҳам ҳаракат карда, беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем. Раҳмат барои дастгиритон.